тарзи ҳаёте ки дар видео шумо мебинед автори канал ба ягон кас тавсия наметаҳад. ҳадафи автори канал ҳамеае ки кор ба дигаро дарс шававу ба ин корое ки оқибаташ хеле ҳам даҳшатнок ба анҷом мераса даст назананд. гарчанде ки ҳаёт ва фаъолияти намояндагони криминалӣ хатарнок бошаданд ҳам ӯҳам ошиқ мешаванд ва оила барпо мекунанд ва ин кори ӯ хеле барои аъзои оилаашон хатарнок аст. Тақрибан дар ҳама ҳолат поёнрасии ҳаёти ӯ хеле даҳшатнок аст, чӣ барои намояндагони ҷаҳони криминалӣ, чӣ барои занҳои ӯ. Кушта шудани авторитети криминалӣ, дастгир кардани авторитети криминалӣ, бисёри ҳолатҳо дар давоми ҳамин матн хуш мешаванд зану арӯсои подшоҳони олами ҷиноӣ. ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали исм Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Яъне ки имрӯз гап мезанем дар бораи зани духтарое ки боқимондаи ҳаёти худшона бо подшоҳони олами ҷиноӣ якҷоя карданд ва мебинем ки натиҷаи чӣ шид. ва бародаро, пеш аз навора давом додан, касе ки мухлиси ҷанговару бозингаро аст ва мехоҳад ки дар ҷанговарои дӯстдоштаи худаш ё ки дар ягон дастаи дӯстдоштаи худаш сункор кунад, имконият ҳаст бародаро. Ба ссылкаи дар комментария буда бигзарен, регистратсия кунед ва фаромӯш накунед вақти поле регистратсия кардан промокоди канала истифода барен ки промокод ба шумо имконият метад то ки то 6500 рубла бонус ба даст биёрем. Ссылка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закреп ҳичиҷаги. Людмила Матишина шаҳри Тольяттиро солҳои 90 ба Чикаго баробар мекарданд ба хотири оне ки ҳамон вақт давоми 10 солаҳо дар уҷа як ҷанги хунӣ байни криминалҳо мегузашт ба хотири таҳди идораи худшон гирифтани автоваз. Ба яке аз маълумотҳо дар ҳамон вақт зиёда аз 400 одам кушта шудагиаст. Аввали ҷанг оғоз мешавад аз конфликти калонтарин ОПГ-и Волга бо бандаи Владимир Агиеву Александр Вороневский. Яъне ки дар вақти аз навсозӣ якмин бор ОПГ-и Волга оғоз мекунад ба фурӯхтани запчастҳои дуздидашудаи ваз. Ин компания ваз аввалам проблема будаку. Аввали солҳои 2000 дар Тольятти сеюм ҷанги байни рекетҳо оғоз мешавад. Дмитрий Рузляев сардори ОПГ-и Волга буд ва боз яке аз лидерҳои ин банда ҳисобида мешид. Аз ҳама хунсартарин одам Савок, номи пураш Евгений Савков. Ман агар ранги фамилия медоштам мерафтам дастройка растворкашак кор мекардам. Савок бля. Ҳамон вақт ин одам дар розыск буд ва бо шиносномаи қалбакӣ дар Москва зиндагӣ мекард бо номи Павел Лизунов бо ҳамроҳии арӯси 28-солаи худаш аз Тольятти Людмила Матицина. Савков бисёри вақти худша дар Краснопресненски баняҳо мегзаронд. ин ҷои дӯстдоштаи авторитетҳо буд. 26 декабри соли 2003 Савков ба ҳамун баня ба стрелка меравад ва ҳамроҳи худаш арӯсша мегирад. вохӯрӣ дар столярни переулок мегзара. Суҳбат байни Савков ва и марди ношинос дур дароз давом намекунад. ҳангоме ки Евгения мегарда ба тарафи мошин мерава, овози тир шунавида мешавад. дар ин ҳолат Людмила аз тарс ба берун мебарояд. ҳангоми ба берун баромаданаш як тир дар байни диқошаш мехӯрад. баъдан маълум мешавад ки одами тирхоликардагӣ душмани пешинаи Савок будааст. Андрей Милованов бо лақаби Зелёный. Хорошо, что не головой. Яке аз авторитетҳо дар Тольятти. Савков бо ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ ҳаракат мекунад то сидени мошина бирава, не ки баъдан дар больница вафот мекунад. Пеш аз рафтанаш одамкаш як контролни тири дигар холӣ мекунад дар сари Людмила. Роза Гумаровна Паша Цирул фаъолияти худша аз дизди кисабир оғоз карда ба криминалии авторитета меравад. оддӣ карда гап занем, ӯ хазинаи ҷамъияти криминалҳо буд. ӯ ҷавоб мегуфт барои овардани борҳои Хмуров аз Колумбия ва зери контроли худаш гирифтагӣ буд тақрибан тамоми авиасообщениҳои Россияро, аниқтараш Шереметьево и ягд. ӯро ҳурмат мекарданд ҳам криминалии авторитетҳои пир, ҳам ворои хунсарди ҷавон. тарзи зиндагии Цирул хеле ҳам бадвоима буд, яъне ки барои худашу барои зани дӯстдоштааш ҳеҷ чиза рад намекард. қасре ки ӯ дар Подмосковия дошт $2 миллион нархаш карданд. дар ӯ хона 700 килоа люстраи кашолае ки $58,000 арзиш дорад. девор ва поли
хонаи ӯ аз мрамора буд. мебелош аз тахтаву чӯбҳои хеле ҳам қиматбаҳо, дигар лавозимотҳои қиматбаҳо дар хонаи ӯ дида мешид ва ба ғайр аз ин дар хонаш буд паняднайки сауна, бассейн ва аз ҳамада муҳимаш барои уно ҷойи барои азобу шиканҷа додан дар таҳхонаш. ҳамаи кор моҳи декабри соли 1994 политсияра ба ҳайрат овард вақте ки ӯра дастгир карданд. чӣ хеле ки гуфтем ӯ хазинадори ҷамъияти воровской буд. баъди ӯра дастгир кардан воро меомаданд аз хазинаи ӯ пул гирифта мерафтанд. барои кора маън кардан ва пашара аз пушти панҷара халос кардан ҳаракат мекна розагумаровна. и дар байни группировкаҳои криминалӣ хеле ҳам як зани влиятелни буд. паша ӯра дӯст медошт, не ки бо ӯ хонадор шидагӣ набуд официална. ба чӣ хотир ӯра дӯст медошту оиладор шида наметавонист бо ӯ? и яке аз панятиҳои қонуни ворзакониай, яъне ки барои ворзакон ягон чизе набоша ки ӯра дар замин нигоҳ бидора. яъне ки агар ба қонуни ворзаконӣ бигирем, ворзаконҳо оиладор ва фарзанддор шуда официална наметавонанд. не ки цирул роҳи ин масъалара меёва. формална ӯра хонадор мекуна дар додари хурдии худаш Валентинда. барои пашара озод кардан роза беҳтарин адвоката нанимат мекуна ва роҳша меёва чӣ гуна паша дар телефон бара. барои паша дар турма танҳо шиштан, бо ҷаҳони беруна хуб суҳбат кардан, гурусна намондан ва ломка нақабидан роза ҳамаи кора мекард. цирул хеле ҳам ҷиддӣ шидагӣ буд дар маводҳои мухаддир ва аз берун барои ӯ меоварданд. ва маҳз ба ҳамин сабаб паша аз турма озод нашуда дар натиҷаи передозировка мембара. баъди мурдани ӯ дар бораи роза ҳар гуна хабарҳо менависонданд, гӯё ки дар амрико грехта пинҳон шидагиай аз братва ё ин ки дар турма шидагиай. асли воқеа бошад чунинае ки баъди цирул аз передозировка мембара хиди роза. Оксана Лабинцева. ӯ вақт дар талияти номи Олег Гасанова ҳама медонист. аз ҳама коммерсантҳои номдор ва чиновникҳо дар хизмати Олег Гасанови миллионер буданд. ба ғайр аз ин ҳама духтаро ҳам мехостанд ки бо ӯ бошанд. намедонам ки аз ҳисоби ки шӯхӣ мекард кам ё ин ки скорее всего аз ҳисоби миллионер буданаш, не ки Олег Гасанов зайнид буд. бахти духтар баландӣ кард. дар бораи арӯси Олег Гасанов гап мезаданд. Оксана Лабинцева. дар нигоҳи аввал бале, духтаре ки дар оилаи хеле ҳам камбизоат дар Украина ба дунё омадагиай бо падари майзада. Лабинцева мактаби миёнара дар синфи 8-ми тамом кардагӣ ва баъдан дар техникуми сохтмонӣ дохил мешава. дар як лаҳза пайдо мешава шахси хеле ҳам бой бо номи Олег Гасанов ва барои ӯ ваъда мета ҳаётиро ки ӯ орзу мекард. Оксана ду фарзанд ба дунё меёрад. дар як хонаи хеле ҳам калон зиндагӣ мекард, дар кабриолета мегашт ва либосҳои хеле ҳам қимат мепӯшид. пасути Гасанов и духтара фреб кардагӣ набуд, аз чӣ хотире ки духтар хуб медонист ки шавҳари ӯ бо чӣ кор машғулай ва бо чӣ намуд одамои хатарнок сару кор дорад. не ки ин корҳо ӯра наметарсонанд ва аз ҳамада даҳшатнокаш чие ки ӯ дар бисёр корҳои шавҳараш хуш буд. аниқтараш барои харидории мошинҳо аз автоваз бо нархи хеле ҳам арзон. бизнеси Гасанов калон мешавад. фабрикаи пойафзолбарорӣ ва заводи дискаи мошинбарорӣ мехарад. дар ҳама суратҳои оилавӣ духтар дар рӯш ханда дошт, не ки ҳамаи кор ба анҷом мерасад. дар вақти ҷашнгирии 37-ум зодрӯзи Олег дар яке аз қиматтарин тарабхонаҳои Талияти ӯ пиён ба кӯча мебарояд ва аз тарафи як киллер кушта мешавад. аллакай дар дуюм рӯз баъди марги ӯ империяи ӯра титр тағйир кардан шурӯъ мешавад. бо ворисони Оксана ва шарик дар бизнеси Олег ягон кас кор кардан намехоҳад. яъне ки Оксанара дар ягон кор ягон чӣ намепурсиданд. Оксанара тамоман ба назар намегирифтанд ва ин гуна рафтор ӯра ғазабӣ мекунад ва оҳиста оҳиста ба фикрам ки характери шавҳари мурдагиш баъди маргаш дар хиди Оксана мегзарад, яъне ки ӯ худша королева эълон мекунад. Лабинцева эълон мекунад ки ӯ ҳақ дорад дар долияи аз бизнеси шавҳараш ва албатта ки ин кор хеле ҳам ғазаб меорад дар круги ворзаконон. Оксана чунон ба ғайратона рафтор мекунад ки ҳатто ба стрелка мебаромад бо ворзаконо ва хеле ҳам суханои ҷиддиву нотарс мегуфт. зуд Оксана барои худаш криша меёвад дар номи Зелёный, ки дар бораи мо дар пеш гап задем. Андрей Милонов. Зелёный ба ӯ ваъда мекунад ки ӯра ҳамавақт кришават мекунад, яъне ки аз дигар ворзаконо ҳифз мекунад. якҷоя суми хеле ҳам калон кор карда метавонанд ва баъдан ҳаёти нав оғоз мекунанд. ваъда не ки дар ҳол баъди оне ки мушкилоти хеле ҳам ҷиддӣ бо бародарон
бародарони Попов ба сари Оксана меояд, зелёни ура мепартояд. Оксана забон як карда наметавонад бо бародарони Попов, ӯ мехоҳанд ки конкурента бикушанд ва $50,000 ура заказ мекунанд. аз ҳамада интереснагиш чия бародаро ки хиди Милонов ура мекуша ба эвази $50,000. дар рӯзи рӯшан ба тарафи Оксана 6 тир холӣ мекуна Милонов. Ирина Зираян ба мисли Лабенсева намехост ки бо бизнеси шавҳараш ҷидо шава ва дар натиҷа барои талоши бизнес ӯ ҷонша аз даст метавад. аввали солҳои 90 Ирина ба Геру Зираян ба кличкаи Обезьяна ба шавҳар мебарояд. бале бародар, Обезьяна маймуни фаҳмидагитон. аз никоҳи пешинаш Ирина як писар дошт бо номи Измаил ки Обезьяна ӯра ҳамчун фарзанди худаш қабул мекунад. оила хеле ҳам бой зиндагӣ мекарданд. Обезьяна рулид мекард қаноти армянира Ореховский ОПГ. зери дасти ӯ тамоми соҳаҳои савдои бозорони Москва буд. Зираян ҳар рӯза хеле ҳам доходи калон ба даст меовард. Неки як вақт Гери сари роҳи главари ОПГ-и Митишира мегира бо номи Владо ки заниматся мекард бо савдои маводҳои мамнӯъ. барои Владо Подмосква хеле ҳам территорияи кам буд ва ӯ мехоҳад ки территорияша кушод кунад. Зираян тайёр буд ки барои Владо 20% активҳои худша бита. Неки Владо ба и 20% розӣ намешавад ва баъдан Герора ба автомат паронда мекушанд. Ирина бева ва наследницаи тамоми бизнесҳои шавҳараш мешавад. ва албатта чӣ хеле ки фаҳмидем баъди кушта шудани Обезьяна бандито ба ӯ мегӯянд ки тамоми бизнеса мода бутӣ ва ба эвазаш мегӯянд ки ҳар моҳа мотра як оилики хуб ҷидо мекунем. Неки аз тарафи Ирина ҷавоби рад мешнаванд. дар охири солҳои 90 бар зидди Ореховскиё аввалин парвандаи ҷиноӣ дар таърихи Россия дар бораи ташкили ҷомеаи ҷиноятӣ оғоз мегардад. лидерҳои ОПГ мегрезанд ба хориҷа мераванд ва мондагиёшон боша дар мизҳои зали суд ҷойгир мешаванд. аз ҳамин хотир Ирина меҳисобад ки ҳамкорои пешинаи Зираян ӯ қадар хатарнок нестанд мисли пешина. баъдан бисёри бизнесҳои Зираяна легалӣ мекунад ва дар ин кор барои ҳамкорои пешинашон ҷой ёфт намешавад. ва аги Аганесян экс матриаши криминало ба ин намуд раскалад розӣ намешавад. баъди якчанд таҳдидҳо бандитҳо ба яке аз магазинҳои Ирина медароянд. Ирина успед мекунад ки пинҳон шавад, лекин мутаассифона писари 18-солаш ки дар ӯ вақт ҳамчун муҳофизи ӯ кор мекард мембарад. баъди 7 сол хиди Иринара ки саросимавор ба вохӯрии корӣ мерафт мепаронанд. ӯра мегуронанд канори шавҳар ва писараш. наздикои Ирина меҳисобанд ки ҳатто баъди маргшам бояд ки ӯра аз шавҳараш ҷидо бугуронанд. так на ақлтон да сартон зад бугу баъди мурдан. Александра Петрова шоми 16 сентябри соли 2000 як истиқоматкунандаи Чебоксар овози тир мешнавад. вақте ки ӯ дара мекушояд дарҳол дар пешониш пистолет мемонанд ва ба даруни хона тела метан обратно. вақте ки дар коридор овоз хомӯш мешавад, шавҳари зани тарсида ки ба дуруни хона телаш дода буданд мехоҳад ки ба берун баромада бина. вақте ки ба берун мебарояд мебинад ҷасади ду мард ва як зани ҷавони зебора ки дар даруни хун буданд. гарчанде ки дар ӯ вақт Александра Петровай 20 сола нафас мекашид, лекин мутаассифона духтуро наметавонанд ҷони ӯро наҷот дода. дар раҳ ба сӯи беморхона рафтан Александра вафот мекунад. баъди 2 рӯз ӯ нақша дошт ки хеле ҳам бадвоима ҷашн гира рӯзи таваллудша. дар синни 16-солагиш Александра Петрова аз Чебоксар ба Нижний Новгород меравад то ки дар конкурси Мисс красоти Россия иштирок кунад. орзуи кӯдакиш амалӣ гашт. соли 96 Александра Петрова королеваи нави красоти мешавад. корш хеле пеш мерафт. дар сари ӯ пешниҳодҳо аз тамоми организатсияҳои гуногун меборид. ҳатто ба ӯ пешниҳод аз Голливуд карданд, не ки модараш рад карди пешниҳода. саша дар факултети забонҳои хориҷӣ 2 курс мехонад ва баъдан хонда намепартояд. Константин Чувилин шавҳари гражданский ӯ мехост ки ҳамсараша ҳамроҳи худаш бинад. Чувилин аз гурӯҳи ҷавонои оддӣ набуд. аз сашаи 18 сола да боша ҷавонои оддӣ не, наоборот хулигано маъқул буд. бо агар ки пулдор мешиданд бо вабше крута буд барои ӯ. барои чӣ хотир ки кӯдакии ӯ хеле ҳам камбағалона гузаштагӣ буд. Чувилин официална ҳамчун бекор қайд шидагӣ буд, не ки дар асл аъзои Чапаевский ОПГ буд. тасдиқи аъзо будани ӯ дар ин группировка ҳамин буд ки хонаашон ки дар кӯчаи Киров қарор дошт
хеле ҳам ремонти зебо дошт ва ӯ худаш дар жигулии охирон марка мегашт. Ҳамхизмат ва рафиқи ӯ Радик Ахмедов директори бозори марказӣ буд. Маҳз аз пушти бозор муноқиша сар мезанад бо Анатолий Адаранитсин ки пешакӣ дорандаи муассисаҳои савдо буд. Ба версияи исследователҳо Даранитсин киллер нанимат мекунад то ки Ахмедов букша. Киллер Радика ҳамун вақте дастгир мекунад ки ӯ бо ҳамроҳии Петрова ва Чувили набуд. Чӣ хеле ки аллакай фаҳмиден, дар аввал гуфтем, шумо медонед чӣ кор мешавад. Ҳар се вора аз автомат мепаронад. Одамкиша дастгир карда наметонанд ва их ғайриёдӣ нестай барои ӯ вақт. Светлана Котова, Александр Салоник бо лақаби Македонский аъзои Курганский ОПГ буд. Соли 87 ба муддати 8 сол паси панҷара мешинонандша дар колонияи строгии режим ба гуноҳи таҷовуз. Неки ӯ аз уҷа мегреза срока ношишта. Соли 90 одамкаш якум закаси худша ба анҷом мерасонад. Сардори ишимский группировка Николай Причинича мепарона. Салоника дастгир мекунанд 6 октябри соли 1994 дар бозори Петровский Разумовский пойтахт. Дар отделени полисия ҳангоми қувванишон додан барои гирехтан се коргари полисияра захмӣ карда худаш дар гурдаш захм мегирад. Аз беморхона Македонскийра ба матроски Тишина мебаранд. Неки баъди 8 моҳи дастгир кардан Салоник аз следственный изолятор мегрезад. Яъне ки дар ӯ вақт дар тамоми таърихи ҳамин турма ӯ ягона одаме астае ки тавонист аз уҷа бигрезад. Баъди гирехтан бо номи қалбакӣ Салоник ба Гретсия меравад ки дар уҷа интизор буданд аъзои группировкаи Курганский ОПГ. На он қадар дуртар аз Афина бандито се қасра иҷора мегиранд. Македонский дар ишқи духтаро хеле ҳам сахт мурдагӣ буд ба гуфти ҳамсояҳо ва ҳар ҳафта духтарои нав хона меовард. Неки аз ҳама ишқварзии дуру дароз кардагиай бо манекенчица Света Котова. И духтар кор мекард бо хеле ҳам агентствои машҳури Москва Red Stars. Иштирок кардагиай дар финали конкурси Мисс Россияи соли 1996. Дар як лаҳза ӯ ба Афина меравад. Баъдан маълум мешавад ки ӯ пеши Салоник рафтагиай ки пеш аз ин якчанд маротиба Салоник ӯро ба Гретсия даъват кардагӣ буд. Баъдан дар як ҷангали Афина ҷасади Салоника меёванд ки бо капронови шнур буғӣ кардагӣ буд. Ягон ҳуҷҷат ҳамроҳи Салоник набуд. 3 моҳи баъдӣ Котова ҷустуҷӯ мекунанд. Полиция маълум кард ки Светлана границаи Гретсияра гузаштагӣ нест. ӯро ҳамчун шоҳид дар куштори паренаш, яъне ки Салоник, куштагианд. моҳи май истиқоматкунандаҳои шаҳраки курортии Саранида як чамадона аз зери як дарахт ёфтанд ва аз ҳама даҳшатнокаш ҳамин ки дар дуруни ҳамин чамадон як пакет буд ва дар дуруни пакет ҷасади зан ки пора карда дохтагӣ буд. Шахсияти Светлана Котоваи 21-солара муайян карданд ба хотире ки процесси пусидан то охира ба анҷом нарасидагӣ буд. Марали ҳамаи воқеаву корҳо дар ЧИЯЙ бародаро ки любой одам бояд дарк кунад ки ягон тарзи ҳаёте ки ба воситаи қонуншиканӣ пеш бурда мешавад, ӯ натиҷаи хуб надорад. дер ё зуд хеле ҳам даҳшатнок ба поён мерасад. қонуншиканӣ накунед, видеои нава интизор шавед, дар канали нави мо подписатсия кунед, дар описания бидурен каналҳои дигари моро ҳам хабар бигирен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.